салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. чанд муддат пеш мо хабар дода будем ки миёни ҷавонон бадрафторӣ нисбати калонсолон зиёд шудааст. аммо мисли он ки баъзеҳо аз хурдӣ чунин бетарбия ва дур аз инсоният ҳастанд. ба хотири таҳқиру дашном додан ба ду духтар дар душанбе ду донишҷӯи 19 ва 22 соларо ҳабс карданд. боздоштшудагон яке донишҷӯи бахши 4-уми донишгоҳи молия ва иқтисод ва дигаре донишҷӯи бахши 1-уми донишгоҳи миллии тоҷикистон мебошад. бар хабари котиботи раёсати умури дохила дар шаҳри душанбе, ҷавонон ба ду духтари 20 ва 25 сола дар боғе ба номи Абулқосим Фирдавсӣ дарафтода бидуни ягон асос онҳоро таҳқир ва шаъну шарафашонро пас заданд. магар ин зеби як марди тоҷик аст. ба ҷои илм омӯхтан ва ҳадди ақал барои рӯзии худ кор кардан мудом оварагардиву авбошӣ. оқибати ин кор шуморо то паси панҷара мебараду халос. инчунин манбаъ афзудааст ки духтарони таҳқиршуда аз кормандони ин ниҳод дархост намуданд ки алайҳи ин афрод чораҷӯӣ карда шавад. дар ҳамин ҳол кормандони милитсияи пойтахт гумонбаронро муайян ва дастгир намуданд. чӣ тавре ки гуфтем, ҳардуи онҳо донишҷӯ буда дар шаҳри Душанбе истиқомат мекунанд. нисбати онҳо тибқи талаботи моддаи 460 майдавбошӣ кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ва дар асоси қарори суд нисбати онҳо тибқи талаботи моддаи 460 майдавбошӣ кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда ва дар асоси қарори суд нисбати ҳар кадоми онҳо ҷазо дар намуди ҳабси маъмурӣ ба муҳлати 5 шабонарӯз таъин карда шуд. дӯстони азиз, шумо дар бораи ин мавзӯъ чӣ гуфтаниед? фикру ақидаҳоятонро ҳатман дар комментария интизорем. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабари оянда шоду пирӯз бошед. хайр.